бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни пуршукӯҳи миллат сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, агар мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо, масъулини иdoraу муассисаҳо омодагии ҷиддӣ гирифта бошанд, дар ин баробар соҳибкорони маҳаллӣ ва нафарони саховатманд низ баҳри корҳои ободониву бунёдкорӣ худро дар канор намегиранд. аз ҷумла метавон амали хайру савоби соҳибкорони ватанӣ, оилаи соҳибу фо ва масъулини бозори ҳоҷи шарифи шаҳри Бухтаро мисол овард, ки тасмим гирифтанд зиёда аз 13 километр роҳи деҳаи Зағиртути ҷамоати деҳоти ваҳдати шаҳри Левакандро таъмиру аз навсозӣ намоянд. ҳамасола баробари оғоз шудани фасли сармо ва боришоти пайдарпай бошандагони деҳаи Зағиртут, ки 1400 оиларо дар бар мегирад, аз вайрону корношоям будани роҳи деҳа то маркази шаҳр ба мушкилиҳо дучор меомаданд. акнун ки душвориҳо паси сар шуданд, аҳолии деҳа аз чунин амали хайру савоби соҳибкорон шоду сипосгузоранд. рости гап тӯли хеле солҳо буд ки дар ҳамин раҳому рафтуомад мекардем. дар фасли зимистон дар тирамо рафтуомад хеле бениҳоят мушкил буд. обу барфу борон ки мезад дар ҳамин роҳ то шаҳри Леваканда қариб ки як ним соата раҳ буда. рости гап чуноне ки мебинед ҳозир ҳама раҳҳо асфалтпӯш шудааст. аз ҳамин сабаб ҳамаи мо мардуми деҳа хирсанд ҳастем ва бениҳоят миннатдории худро ба соҳибкорони ватанӣ, ба оилаи соҳибуфо мерасонем ки ҳамин хеле имкониятҳои хубу фароҳам ба мо пешкаш кардан, ҳамин раҳи моро асфалтпӯш кардан. аз ҷониби соҳибкорон тахту ҳамвор ва асфалтпӯш гаштани роҳ барои коргарони корхонаи воҳиди давлатии Зағиртути шаҳри Леваканд низ, ки дар деҳаи номбурда арзи ҳастӣ доранду аслан ба чорводорию зироаткорӣ машғуланд, шароити мусоиди рафту омадро ба миён овард. танқисӣ мекашидем оиди рафту омади ноҳия ва оиди овардани хӯрокҳои чорво аз ноҳияҳо ай шаҳрҳо овардан хеле мушкилӣ мекашидем. аз нав бо кӯприк мондан, аз нав бо сангпӯш кардан ва ҳозирада асфалти хушрӯ карда шуд. рафту омади мардум, рафту омади коргарони корхона ки дар ноҳия ва шаҳр рафту омадан анча нақс шуд. ба иттилои мутахассисони соҳа, паҳноии роҳи мунфаршгардида 4.5 метрро ташкил дода, сифати корҳои анҷомдодашуда низ хуб аст ва агар ҳамин гуна дастгириҳои соҳибкорон минбаъд ҳам идома ёбад, ҳар гӯшаи диёр боз ҳам ободу зебо хоҳад гашт. баҳриддин эмомиддин, Фирӯз Қурбонов, шаҳри Леваканд, махсус барои барномаи таҳлилии хабарии Иттилоъ.